ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамояд. 2 марти соли 2025 дар ҷумҳурияи Тоҷикистон интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурияи Тоҷикистон ва маҷлисҳои вакилони халқи вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоату шаҳраку деҳот гузаронида мешавад. ҳоло омодагиҳо ба ин тадбири сатҳи баланд ҷараён дошта, дар кишвар ҳавзаву участкаҳои интихоботӣ ташкил карда шудааст. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. дар кишвар барои интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 41 ҳавзаи якмандатӣ ва 3513 участкаи интихоботӣ ташкил карда шудааст. то имрӯз дар кӯчаву хиёбонҳо шиору овезаҳои тарғиботӣ насб гардида, номзадҳо барои тарғибот аз ҳама имкониятҳо истифода мекунанд. ҳоло корҳои тарғиботӣ ва муаррифии барномаҳои пеш аз интихоботии номзадҳо, намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ ҷараён дорад. дар 776 толор дар шаҳру ноҳияҳои гуногуни кишвар барои муаррифии барномаҳои пеш аз интихоботии номзадҳо шароит фароҳам карда шудааст. инчунин ҳамарӯза аз ҷониби ҷавонони фаъолу ташаббускор аксияҳои тарғиботӣ гузаронида мешавад. комиссияи ҳавзавӣ ва участкавии интихобот тибқи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихобот фаъолият мекунад. аз 6 ҳизби сиёсие ки расман дар кишвар фаъолият мекунанд, номзадҳои худро ҳам ба ҳавзаи ягонаи умумҷумҳуриявӣ ва ҳам ба ҳавзаи якмандатии интихобот пешбарӣ намуданд ва аз ҷониби комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи ягонаи умумҷумҳуриявӣ 68 нафар номзадҳо аз ки тавассути рӯйхатҳои ҳизбӣ аз ҷониби ҳизбҳои сиёсӣ пешбарӣ шуда буданд ба қайд гирифта шуданд. инҳо аз ҳизби аграрии Тоҷикистон 13 нафар, ҳизби ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон 13 нафар, ҳизби коммунисти Тоҷикистон 5 нафар, ҳизби демократи Тоҷикистон 3 нафар, ҳизби социалистии Тоҷикистон 6 нафар ва ҳизби халқии демократии Тоҷикистон 28 нафар мебошанд. дар маҷмӯъ дар ҳавзаи ягонаи умумҷумҳуриявӣ 68 нафар номзадҳо ба қайд гирифта шуданд. инчунин дар 41 ҳавзаи якмандатии интихобот аз ҷониби комиссияҳои ҳавзавии якмандатии интихобот 152 нафар номзадҳо ба вакилии маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуданд ва бояд тазаккур дод ки ҳамаи ин ҳизбҳо, яъне 6 ҳизби сиёсие ки мо онҳоро зикр кардем, номзадҳои худро дар ҳавзаҳои якмандатии интихобот ҳам пешбарӣ намуданд. дар маҷмӯъ аз ҷониби ҳизбҳои сиёсӣ дар ҳавзаҳои якмандатии интихобот 75 нафар номзад ва пешбарӣ карда шудааст ва 77 нафар номзадҳои боқимонда тавассути худпешбарӣ пешниҳод шуданд. то санаи 17 феврали соли 2025 дар сатҳи ҷумҳурӣ аз ҷониби комиссияҳои ҳавзавии интихобот 457 вохӯрию мулоқотҳои якҷояи номзадҳо ба вакилӣ баргузор карда шуданд. ҳамзамон бо ин ҳизбҳои сиёсӣ тибқи нақшаи мувофиқашуда вохӯриҳои худро алоҳида дар шаҳру ноҳияҳо гузаронида истодаанд. дар маҷмӯъ дар интихобот 6 ҳизби сиёсӣ намояндагони худро пешбарӣ карданд ва шаҳрвандон метавонанд шахси арзандаи худро интихоб намоянд. шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ки то рӯзи интихобот синаш ба 18 расида бошад, ҳуқуқи интихоб кардан дорад. дар ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ тибқи талаботи қонунгузорӣ барои интихобкунандагон имконият фароҳам оварда шудааст. ҳамарӯза аз ҷониби комиссияи ҳавзавию участкавӣ дар ин самт корҳои зарурӣ ба итмом расонида мешавад. интихобот дар ҷумҳурии Тоҷикистон тантанаи демократия эътироф гардидааст ва дар асоси конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон халқ баёнгари ҳокимияти давлатӣ буда онро ба воситаи вакилони худ ё бевоситаи вакилони худ амалӣ менамоянд. участкаи интихоботӣ рақами 3, ҳавзаи интихоботӣ рақами 3, интихоботи якмандатаи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз омодаи интихобот буда барои овоздиҳандагон ҳамаи шароитҳо муҳайё гардидааст. комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаҳти дар сатҳи баланди ташкилию сиёсӣ баргузор намудани маъракаи муҳими сиёсии интихоботи вакилони халқ 2025 марҳилаи 4-уми омӯзиши ёки семинарҳои омӯзиширо бо аъзои комиссияҳои ҳавзавӣ ва участкавӣ ба итмом расонид, яъне ки дар ҷараёни ин семинарҳое ки рӯзҳои 21-24 дар шаҳру 21-24 феврал дар шаҳру ноҳияҳо баргузор карда шуданд,
وابسته به آماده نمودن участкаҳои интихоботӣ ба рӯзи овоздиҳӣ ва дигар масъалаҳои ташкилие ки маҳз ба рӯзи интихобот вобастагӣ доранд семинарҳои омӯзишӣ гузаронида шуданд. иштироки шаҳрвандон дар фаъолияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва худидоракунии маҳаллӣ дар асосҳои баробар чун тавассути намояндагони интихобкардаи онҳо амалӣ мешавад ифодаи соҳибихтиёрии халқ ва шакли амалишавии принсипи ҳокимияти халқ аст ки дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар шудааст. 6 ҳизби сиёсӣ намояндагони худро аз ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ ва ҳам ҳавзаҳои якмандатии интихобот пешбарӣ намуданд. мақсади тамоми фаъолияте ки комиссияи марказии интихобот ба райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон, комиссияҳои ҳавзавӣ ва участкавии интихобот дар масъалаи боло бурдани сатҳи огаҳии мардум, сатҳи маърифати сиёсӣ ва ҳуқуқии мардум оид ба масъалаҳои интихобот анҷом дода истодаанд, маҳз ҳамин аст ки интихобкунандаи мо имрӯз масъулияти иштирок дар интихоботро дарк кунад ва он вохӯрии мулоқотҳое ки имрӯз ташкил карда шуда истодаанд аз ҷониби номзадҳо ба вакилӣ ва ҳизбҳои сиёсӣ ҳам мақсадаш аз он аст ки интихобкунанда имкони шинохтан ва интихоби номзади арзанда ва ҳизби арзандаро дошта бошад. интихобот нишонаи муҳими ҷомеаи демократӣ буда, овоздиҳӣ дар он саҳмгузорӣ барои ояндаи дурахшони Тоҷикистони соҳибистиқлол аст. овоздиҳӣ дар интихобот аз соати 6 оғоз шуда то соати 20 идома меёбад. дар ҳама ҳавзаву участкаҳои интихоботӣ ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани муҳимтарин чорабинии сиёсии кишвар дар соли 2025 омодагиҳо дар сатҳи баланд ҷараён дорад. мардум вакилони худро ба мақоми олии қонунгузори кишвар, маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқи вилоятҳою шаҳру ноҳияҳо ва мақомоти худидоракунии шаҳраку деҳот барои 5 соли оянда интихоб мекунанд. наврусиёи азизулло, Фарҳоди Восе, ахбор. идомаи ахбор. аз 250 иншооти бунёдшавандаи ҷашние ки ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Вахш пешбинӣ гардидааст, то имрӯз бештар аз 100 иншоот бо шароиту имконоти муосир ба истифода дода шудааст. дар баробари вусъати корҳои сохтмонӣ имрӯзҳо сокинон тадбирҳои кабудизоркунии маҳаллро низ ба роҳ мондаанд. идомаи матлаб дар гузориши Исмоили Соҳибназариён ва Мусои Нурмуҳаммад. сокинони ноҳияи Вахш дар самти ободониву созандагӣ таҷрибаи хуб дошта дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ тасмим доранд ки аз ҳисоби маблағҳои бюҷетӣ ва ҳиссаи арзандаи соҳибкорони маҳаллӣ беш аз 250 иншооти гуногун таъинотро сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд ки дар баробари таъмини инфраструктури маҳал ва муҳайё гардидани шароити муосири кору рӯзгор ҳамчунин садҳо нафар бо ҷои кор таъмин мегарданд. дар заминаи вусъати корҳои созандагӣ имрӯзҳо таъмиру азнавсозии биноҳои хобгоҳи литсеи касбӣ техникии ноҳияи Вахш ва роҳраву дигар иншооти ёрирасони он идома дошта шароити будубоши донишҷӯён ба талаботи давр мутобиқ гардонида мешавад. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш корҳои таъмиру азнавсозӣ дар варзишгоҳи марказӣ ва боғи фарҳангу фароғатии ноҳия низ идома дошта бо истифода аз техника ва масолеҳи лозимаи сохтмонӣ даҳҳо нафар ба кор ҷалб гардиданд. дар баробари таъмиру азнавсозӣ ва бунёди иншооти ба нақша гирифташудаи ҷашнӣ дар ҳама ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия бо истифода аз мавсими мусоид дар заминаи амалигардии барномаи кабудизоркунӣ шурӯъ аз даромадгоҳи маркази ноҳия, шафати роҳҳо, гулгашту хиёбон, назди ташкилоту муассисаҳо ва дар маконҳои ҷамъиятӣ ниҳолони сояафкану ҳамешасабз ва гулу буттаҳои рангоранги ороишӣ бо риояи талаботи парвариш шинонида шуда зебогии атрофро таъмин менамояд. тавре сокинон иброз менамоянд маҳз пойдории истиқлоли давлатӣ ва сулҳу осоиштагӣ боиси рушду пешрафти тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат бахусус сокинони ноҳияи Вахш гардидааст ва сокинон тавассути меҳнати натиҷабахшу анҷоми иқдомҳои созанда сол аз сол ба зиндагии шоиста ноил гардида истоданд. Исмоил Соҳибназариён, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Вахш, ахбор. дар ноҳияи Рашт ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди 307 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шуда, аз ин шумора 231 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. Идигули Маҳмуд гузориш медиҳад.
در ناحیه رشت به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در پرتو دستور و هدایت‌های سازنده پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از همه سرچشمه‌های مبلغ‌گذاری بنیاد ده‌ها انشاءات حیاتاً مهم خواجگی خلق از قبیل مهمانخانه، منزل‌های استقامتی، مرکزهای تجارتی، مؤسسه‌های تعلیمی و تندرستی، کارگاه‌های خرد استحصالی و راه و خط‌های آب عملی شده ایستاده است تا بدین وسیله محل زیست، دهه و شهرک باز هم آباد و زیباتر شده در این زمینه جایهای نوی کاری مهیا گردد. از 307 انشاءاتی به نقشه گرفته شده دوام 3 سال سپری گردیده 213 انشاءات گوناگون به استفاده بود. از این شماره 178 انشاءاتشون صاحبکاران ساخته به استفاده شدند که بیشتر آنها مکتب و بنگاه طبی، خط یافت فوقی و اسفالت‌پوش کردن راه‌ها را در بر می‌گیرند. در روند کارهای آبادانی سهم صاحبکاران وطندوست و آبادکار خیلی هم نظررس می باشد. از جمله در مرکز شهرک غرم سال دوم است که از حساب صاحبکاران محلی ساختمان 6 بنای بلند آشیانه جریان داشته انشاءات بنیادشونده اساساً برای خانه‌های استقامتی، مرکزهای تجارتی، مهمانخانه و تشکیل کارگاه‌های خرد پیش بینی شده است. سالهای آخر از فیض و برکت استقلال دولتی و بنیاد ده‌ها انشاءات خوشتر و بلند آشیانه و دیگر انفراساختار زمانوی سیمای مرکز معموری ناحیه رشت شهرک غرم خیلی هم آباد و زیبا شده. همه این آبادکاری ها برای تامین زندگی شایسته مردم روانه شده است. تا همین دوره سال جاری کارهای ساختمانی در بیشتر انشاءات بلند آشیانه در مرحله انجامیابی قرار داشته. با مقصد سرعت بخشیدن کارهای آبادانی صاحبکاران وطندوست با بنیاد یکچند بناهای خوشتر و زمانوی بلند آشیانه دیگر آغاز نمودند. از 307 انشاءات بنیادشونده به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی کشوری عزیزمون 258 انشاءات تعیینات گوناگون از حساب مبلغ‌های بخش خصوصی بنیاد شده ایستاده است که 84% نقشه را تشکیل می‌دهد. ساختمان بنا و دیگر انشاءات بنیادشونده در مرکز شهرک غرم از روی نقشه گنرالی و با نظر داشته مؤسسه تعلیمی، باغچه کودکانه، تالار و میدانچه‌های ورزشی و دیگر انفراساختار اجتماعی و کمیونیکاسیونی راه‌اندازی می‌گردد تا انشاءات بنیادشونده با طلبات معیارهای ساختمانی و بخطری شرایط محل پورا جوابگو باشند. همین طریق کارهای سازندگی در دیگر انشاءات ناحیه رشت از روی نقشه جریان داشته صدها نفر کارگران با کارهای ساختمانی مشغول می باشند تا انشاءات بنیادشونده در مهلت پیش بینی شده و با صفت بلند به استفاده داده شوند. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. سال 2024 در ناحیه باباجان غفوروی ولایت سوخت با مقصد کاهش دادن حجم واردات، تامین بازار داخلی با محصولات استحصال وطنی و تأسیس جایهای کاری 36 کارگاه و کارخانه‌های نوی صنعتی به کار درآورده شد. حالا در ناحیه 208 کارگاه و کارخانه‌های صنعتی به استحصال مال و محصولات مشغول بوده در رشد اقتصادی ملی سهم نظر می‌گذارند. معلومات بیشتر در گزارش عبدالوهاب عبدالستار و الیاس باباجان. در ناحیه باباجان غفورов جهت تطبیق همه‌جانبه هدف چهارم ملی صنعتی‌کنی با سرعت کشور برقرار کردن اقتدارهای بازایستاده و به راه ماندن استحصال محصولات نوی رقابت‌پذیر و وارداتی وصل‌کننده تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شوند. با این مقصد سال گذشته در ناحیه از جانب صاحبکاران محلی برادران تاجیبایف‌ها با خرج زیاده از 25 میلیون سومانی کارخانه استحصال تجهیزات گرمیدهی دید برای روزگار و چراغک‌های روشنی‌دهنده جمعیت دارای مسئولیت محدود تیتان 8888 به کار درآورده شد. در کارخانه با استفاده از خطهای معاصر تکنولوژی که از شرکت‌های با نفوذ چین، ترکیه و روسیه خریداری شده است، در یک سال کارکرد 6000 تن پرتاب آلومینی امکان دارد.
дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди титан 8888, 6 намуди радиаторҳои гармидиҳанда, 35 намуди дег барои рӯзгор ва 3 намуди чароғакҳои равшанидиҳанда истеҳсол карда мешавад. қаблан талаботи бозори дохилӣ бо ин 3 намуди маҳсулот асосан аз ҳисоби воридот қонеъ карда мешуд. масъулони корхона ҳам нақша доранд ки талаботи бозорро пурра аз ҳисоби истеҳсоли ватанӣ таъмин кунанд ва ҳамзамон дар оянда содироташро ба роҳ монанд. муассисони корхона иброз доштанд ки маҳсулот бо дизайни хос ва сифати баланд истеҳсол карда мешавад. инак бо назардошти талабот истеҳсоли таҷҳизоти гармидиҳӣ радиатори биметалл ки ба фишори баланд тобовар аст ба роҳ монда шуд. асосан ин намуди радиатор барои манзилҳое пешбинӣ шудааст ки тариқи шабакаи мутамарказ бо гармӣ таъмин мешаванд. бо фаъолияти муназзами корхона аз ин пас имкон аст бештар аз 50% талаботи бозори дохилӣ бо таҷҳизоти гармидиҳӣ, дегҳои гуногун ҳаҷм барои рӯзгор ва чароғакҳои равшанидиҳанда аз ҳисоби маҳсулоти худӣ таъмин карда шавад. ашёи хом алюминии дуюмдараҷа аз ҳудуди ҷумҳурӣ дастрас гардида дар печҳои махсус гудохта мешавад ва раванди иҷрои корҳои марбут ба қолаббандӣ, суфтасозӣ, рангу бор, насби қисмҳои алоҳида, инчунин банду басти маҳсулоти тайёр дар коргоҳҳои алоҳида мутобиқ ба меъёру талаботи замони имрӯз сурат мегирад. айни замон дар ҷамъият 100 нафар бо кори доимӣ таъмин буда маҳсулотҳои воридоти вақтгунанда аз қабили дегҳои рӯзгорӣ, радиаторҳои гармидиҳӣ ва чароғакҳои равшандиҳанда истеҳсол карда мешавад. маҳсулотҳо асосан аз алюминийҳои дуюмдараҷа истеҳсол карда барои талаботи бозори дохила ва содирот пешбинӣ шудааст. мақсади асосии муассисон баланд бардоштани сифат, паст кардани нархҳо ва қонеъ гардонидани дархосту ниёзи мизоҷон тадриҷан ворид шудан ба бозорҳои кишварҳои ҳамсоя ва хориҷӣ дур мебошад. масъулони корхона азм доранд ки дар оянда талаботи аҳолӣ ташкилоту муассисаҳои кишварро ба инобат гирифта ҳаҷму номгӯи маҳсулотро зиёд намоянд ва дар шаҳрҳои душанбе, хуҷанд, бохтар ва хорух мағозаҳои фирмавии худро таъсис диҳанд. ҳамзамон ҷиҳати содироти маҳсулоти тайёр, таҷҳизоти гармидиҳӣ, дег ва чароғакҳои равшанидиҳанда ба хориҷи кишвар нақшаҳо таҳризӣ гардида дар ин самт бо як қатор ширкатҳои тиҷоратии хориҷи кишвар шартномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шудааст. ба кор даровардани корхонаи саноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди титан 8888 дар роҳи рушди истеҳсолоти ватанӣ инчунин ташкили ҷойҳои кории нав иқдоми муҳиму саривақтӣ дониста мешавад. абдуваҳоби абдусаттор, Илиёс Бобоҷон, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ахбор. бо фарурасидани мавсими нави кишт кишоварзони ноҳияи Кушониён техникаву мошиналоти кишоварзиро аз санҷиш гузаронида ба кишти баҳорӣ ҳамаҷониба омодагӣ мегиранд. гузориши Маҳмараҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. ба омади мавсими нави кишт хоҷагидорону механизаторони ноҳияи Кушониён ба ҳам омада дар назди мутахассисони соҳа техникаву дигар мошиналоти кишоварзиро мавриди санҷиш қарор доданд. ноҳияи Кушониён яке аз ноҳияҳои аграрӣ дар минтақаи Хатлон дониста шуда вобаста ба шароити мусоиди иқлим қисмати беши заминҳои корам дар самти пахтакорӣ истифода мегардад. имрӯз дар ноҳияи Кушониён зиёда аз 2600 хоҷагии деҳқонӣ ва кооперативи истеҳсолӣ дар самти гуногун фаъолият менамоянд ки аз ин шумора қисмати зиёдашон ба пахтакорӣ машғул ҳастанд. кишоварзон дар ин ҷода таҷрибаи хуб доранд ва имрӯзҳо барои саривақт бо риояи қоидаҳои агротехникӣ анҷом додани кишти пунбадона тадбирандешӣ менамоянд. дар ин самт баробари дигар амалҳои лозима тайёрии техникаи соҳавӣ аҳамияти аввалин дараҷа дорад. кишоварзон бо тавсияи мутахассисон таи якчанд соли охир ба пеш гирифтани роҳу усулҳои манфиатовари кишту парвариши зироатҳои гуногун аз муваффақияти кори худ қаноатманд мебошанд. тибқи иттилои масъулин имсол дар ноҳияи Кушониён дар майдони наздик ба 11000 гектар кишти пунбадона дар назар дошта шудааст ки барои анҷоми ин раванди самарабахш дар ноҳия шароити мусоид фароҳам мебошад. кишоварзони ноҳия соласол баҳри боз ҳам рушд бахшидани фаъолияти хоҷагидории худ аз ҳисоби фоидаи соф техникаву дигар мошиналоти соҳаро харидорӣ карда пойгоҳи техникии худро мустаҳкам менамоянд. шуғли асосии сокинони ноҳияи Кушониён кишоварзӣ аст ва маҳз тавассути меҳнати софдилона истифодаи таҷрибаи пешқадам дар самти самаранок истифода кардани ҳар қитъа замини дар ихтиёр дошта ҳамасола ҳосили дилхоҳи зироатро ба даст оварда
сатҳу сифати рӯзгори худро беҳтар менамоянд. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, ноҳияи кушониён, ахбор. ҷиҳати саривақт ва босифат гузарондани кишти зироатҳои кишоварзӣ ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои санҷишию омодасозии техникаву таҷҳизоти кишоварзӣ роҳандозӣ мегардад. дар ин замина кишоварзону механизаторони ноҳияи Фархор барои оғози мавсими нави кишту кори баҳорӣ омодагии ҳамаҷониба дида техникаҳои кишоварзиро аз санҷиш гузарониданд. гузориш дар ин хусус. дар баргузории маъракаи хати тайёри техника ки дар ноҳияи Фархор роҳандозӣ шуд, масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи Фархор, намояндагии вазорати кишоварзӣ, корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Агролизинг, роҳбарони ҷамъиятҳои деҳот, хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои истеҳсолӣ ва дигар фаъолони соҳа ширкат варзида аз ҳолати кории техника ва мошинолоти кишоварзӣ дидан карданд. зимни санҷиш маълум гардид ки техникаву мошинолоти кишоварзии хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷамъиятҳои деҳоти ноҳия ба мавсими нави кишту кори баҳорӣ ҳамаҷониба омодаанд. ташкилу баргузории ин қабил чорабиниҳо ба деҳқонону механизаторон имконият медиҳад ки вобаста ба мушкилоту дастовардҳои меҳнатии худ мубодилаи афкор намуда, ба ин васила мушкилоти ҷойдоштаро бо маслиҳати мутахассисон бартараф созанд. дар заминаи дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумати кишвар хоса пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастрасии хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба техникаҳои гуногуни кишоварзӣ яке аз масоили муҳиму саривақтӣ маҳсуб мешавад, хубтару беҳтар гардида истодааст. баъд аз шиносоӣ аз ҳолати кории техника ва мошинолоти кишоварзӣ, роҳбарияти ноҳия ва меҳмонони чорабинӣ бо кишоварзону механизаторон ҷамъ омада зикр доштанд. таъмини амнияти ӯзуқаворе ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад, аз фаъолияти босамари деҳқонону кишоварзон ва механизаторон вобастагии зич дорад. дар ин робита зарур шуморида шуд ки механизаторон техникаҳои худро сари вақт аз санҷиш гузаронида омодаи кори саҳро намоянд. дар охир як зумра механизаторон бобати саҳмгузорӣ дар рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини амнияти ӯзуқавории мамлакат қадршиносӣ карда шуданд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, ахбор. бинандаҳои азиз, бо расидани дигар хабару гузоришҳо ҳамкоронамон дар нашрҳои минбаъда ба шумо иттилоъ медиҳанд. саломат бошед.